салом дӯстон, дар нимфинале ҷоми ҷаҳон миёни клубҳо бозӣ мекунанд Париж Сен-Жермен ва Реал Мадрид. Ин воқеа яке аз бозиҳои асосии мусобиқа аст ки ҳама интизораш ҳастанд. Дар даври гузашта Париж Сен-Жермен тавонист Баварияро паси сар кунад, вале ҳамзамон якчанд бозингари муҳими худро аз даст дод. Ҳимоятгари асосии Вилиам Пачо ва бозингари захиравӣ Лукас Эрнандес бо корти сурх аз майдон ронда шуданд. Албатта ин талафот кори Парижро каме душвортар мекунад, зеро на танҳо ҳайати асосӣ зарар дид. Пачо эҳтимолан аз аввал бозӣ мекард, балки инчунин амиқи ҳаят яъне скамейкаи захиравӣ ҳам заиф шуд. Акнун дар баробари Маркиньос капитан ва маркази муҳофизат эҳтимолан Лукас Бералдо бозӣ мекунад, ки дар чемпионати Фаронса борҳо ба майдон баромада буд. Дар ҳайати Реал Мадрид низ як бозингар бо сабаби дисквалификатсия дар ин бозӣ иштирок намекунад ва ӯ ҳам ҳимоятгар аст. Дин Хойсон, яке аз трансферҳои нави даста, дар бозии якчорфинал бо Борусия ба серуги расид дар ҷаримавӣ фол кард ва корти сурх гирифт. Реал тавонист бо ҳисоби 3-2 Дормундро шикаст диҳад ва ин бештар ба туфайли суперсейфи Тибо Куртуа дар сониҳаҳои охири бозӣ имконпазир шуд. Аммо бо Париж Сен-Жермен ба Реал хеле душвортар мешавад. Набудани Хойсон, ки дар бозиҳои гузашта хеле устувор бозӣ мекард, шояд сабаб шавад, ки ба ҷои ӯ Раул Асенсио ба майдон барояд, ҳамон бозингаре ки аллакай дар ин мусобиқа як бор хориҷ шуда буд ва ҳатто дар бозии аввал бо Ал-Ҳилол бемаънӣ як пеналти ба дарвозаи дастаи худ туҳфа кард. Бинобар ин Париж имкониятҳои хубе барои гол задан хоҳад дошт, бо назардошти он ки дар хати ҳамла бозингарони хеле пурқувват дорад. Ба фикри ман Париж метавонад ба он ҳисоб кунад, ки хати дифои Реал дар ин бозӣ хатогиё мекунад. Аз ин рӯ прогнози ман ба голҳои дастаи фаронсавӣ вобаста аст. Яъне итог тотал 1 больше 1.5, яъне Париж 2 ё бештар гол мезанад бо коэффициенти 1.10. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x *0 ин ширкат коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин барои нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд, метавонанд дар вақти регистратсия бо промои махсуси мо MG 0777 дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Хуб дӯстон, табрик ба Челси ба финал баромадан. Бозӣ воқеан қавӣ буд ва муҳимаш як бозингари нав худро нишон дод. Номи ӯ Жоао Педро. Мо дар видеои дигар боз дар бораи ӯ ҳарф мезанем, лекин ҳозир ҳам фаҳмо аст ӯ ба ҳама нишон дод, ки кист. Ман аз ҳамин хел бояд карьераро дар клуби нав оғоз кунӣ. Вақте аз як дастаи оддӣ ба як клуби калон мегузарӣ, бояд ҳамин тавр нишон диҳӣ, ки ту кистӣ. Жоао Педро 2 гол зад, ки ҳардуяшро худ сохта буд. Онҳо на ба кӯмаки даста, балки бо маҳорати шахсияш ба даст омаданд. Ин нишон медиҳад, ки ӯ сазовори бозӣ дар Челси аст. Бале, ҳозир ӯ ҳанӯз бозингари дараҷаи ҷаҳонӣ нест. Ин аниқ аст, вале намефаҳмам чаро баъзеҳо хафа мешаванд вақте мегӯянд, ки як бозингар ҳозир ҳанӯз миёнаҳол аст. Агар ҳозир сатҳи баланд надорад, маънои онро надорад, ки дар оянда сатҳи баланд намешавад. Ҳоло миёна аст ва ин хуб аст, чунки имконият барои беҳтар шудан ҳаст. Имрӯз ӯ нишон дод, ки чӣ қадар истеъдод дорад. Бо 2 голи зебо ҳоло бояд ҳамин роҳро идома диҳад, нафас накашад, суст нашавад. Мо бисёр дидаем, ки бозингаре хуб сар мекунад, вале баъд гум мешавад. мисоли Равшан Ҷексон дар аввал дар Челси гол зад, ҳатто хетрик кард. ҳама ӯро таъриф мекарданд, вале баъд наметавонист ҳамин сатҳро нигоҳ дорад. Жоао Педро бояд ҳамин хел нашавад. Агар мехоҳад аз Ҷексон фарқ кунад, бояд ҳамин суръатро нигоҳ дорад. бозингари дигар Делап нав ба клуб омад, лекин аллакай ҷояш зери хатар аст, чун Жоао Педро омодааст, ки ҷои ӯро гирад ва ин рақобати солим аст. Делап медонад, ки Педро пушти синааш нафас мекашад ва Педро медонад, ки агар як каме хато кунад, Делап омодааст, ки ҷояшро бигирад. ин рақобат барои даста хуб аст. ҳамин хел Челси рушд мекунад. раҳмат ба роҳбарияти клуб, ки чунин бозингаронро гирифтанд. умед дорем, ки онҳо хуб бозӣ мекунанд ва ба клуб фоида меёранд. боз як бор табрик ба Жоао Педро. бозии олӣ кард. ҳақиқатан ҳам беҳтарин бозингари шаб буд. агар Челси ин мусобиқаро бибарад, ӯ ҳиссаи худро аллакай гузоштааст. бозии олӣ, мусобиқаи олӣ, роҳ ба финал, ҳамаш аҷоиб буд. баъзеҳо мегӯянд, ки ба Челси бахт ёрӣ кард, вале бояд фаҳмид баъзан чунин мешавад, ки ҳамаи чиз ба нафи ту меравад. ситораҳо рост меояд. дар марҳилаи гурӯҳӣ Челси бояд ҷои аввалро мегирифт, вале ба Фламенго бохт ва дуюм шуд. агар аввал мешуд, бо Бавария мебозид. баъд ба тарафи душвортар мегузашт, ки Реал ва ПСЖ ҳамон ҷо буданд, вале дуюм шудан боис шуд, ки ба Бенфика бархӯрад. ин бори аввал буд, ки барои онҳо бахт хандид. дар гурӯҳи Бенфика мебоист Бавария аввал
аввал мешуд, вале ғайри чашмдош Бенфика аввал шуд. Яъне бозам бахт ба нафи Челси. Баъд бо Палмерас бозӣ кардан дастаи гузаштанбо, баъдан Ал-Ҳилол Манчестер Ситиро аз мусобиқа хориҷ кард ва ҳамин чиз боис шуд ки Челси ба нимфинал биравад, бе он ки ба Сити бархӯрад. Бо Сити бозӣ кардан бисёр душвортар мешуд нисбат ба Флуменсе ва баъдан Флуменсе Ал-Ҳилолро мағлуб кард ва аз мусобиқа берун кард. Яъне мебинем ки Челси дар тамоми марҳилаи плей-офф аз рақибони пурқувват дур монд ва агар ба рӯи коғаз нигоҳ кунем, Челси аз ҳамаи онҳо дастаи қавитараш буд. Бинобар ин бо чунин вазъият аҷиб нест агар онҳо мусобиқаро бибаранд. Ман ҳайрон намешавам агар Челси чемпиони ҷаҳон байни клубҳо шавад. Шартномаи Лионел Месси бо дастаи амрикои Интер Майами дар охири ҳамин сол ба охир мерасад ва ҳоло саволи асосии ояндаи ӯ чӣ мешавад? Оё Месси бо ҳамин даста шартномаи нав мебандад ё ба ҷои дигар меравад? Ҳоло ҳеҷ кас намедонад ки ӯ чӣ тасмим мегирад. Дар хабарҳо навишта буданд ки дастаи Ал-Аҳлӣ аз Арабистони Саудӣ мехоҳад Мессиро бихарад, лекин росташ намедонам ин хабар то куҷо ҳақиқат дорад. Аммо агар фикр кунем, оё Месси ба чемпионати Саудия меравад? Ба фикри ман не. Зеро қаблан вақте ки клуби дигар Ал-Ҳилол ки аз Ал-Аҳлӣ калонтару машҳуртар аст ба ӯ маблағи калон пешниҳод карда буд, Месси рад кард. Онҳо ба ӯ пули бениҳоят зиёд медоданд, вале ӯ қабул накард. Аз ҳамин сабаб ман фикр намекунам ки Месси ҳоло ба Лигаи Саудия равад. Ман фикр мекунам ки ду роҳ вуҷуд дорад. Ё Месси шартномаи худро бо Интер Майами тамдид мекунад ва дар ИМА мемонад, ё ба Аврупо бармегардад. Дар Аврупо бозӣ сахттар аст, вале шояд барои Месси ҷолибтар бошад. ӯ ҳоло ҳам метавонад дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Месси дигар ба монанди пеш ҳамлагари асосӣ нест ки ҳар як мавсим бисёр гол мезад. Ҳоло ӯ бештар чун роҳбари бозӣ баромад мекунад, ба монанди нимҳиматгаре ки ба дигарон кӯмак мекунад. Ба ӯ бисёр шароит лозим нест, фақат тӯбро мегирад, як-ду касро мегузарад ва ба дигарон имконият месозад. ӯ худаш бозиро ташкил мекунад. Месси чунин бозингар аст ки барои ӯ лозим нест ҳама дигарон кор кунанд. Баръакс, ӯ худаш дигаронро беҳтар мекунад. ӯ ба ҳар гуна даста мутобиқ шуда метавонад. Ҳатто агар система ё нақшаи мураббӣ дигар бошад ҳам, Месси медонад ки чӣ гуна дар он хуб бозӣ кунад. Аз ҳамин сабаб ӯ ба ҳар як даста фоида меёрад. Агар шартномаи ӯ бо Интер Майами тамом шавад, ман бовар дорам ки клубҳои зиёде хоҳанд буд ки Мессиро мехоҳанд бихаранд. На танҳо дастои арабӣ, балки бисёр дастои бузурги аврупоӣ ҳам. Зеро новобаста аз сину солаш, Месси то ҳол бозингари сатҳи баланд аст ва метавонад ба ҳар даста кӯмак кунад. Ҳоло танҳо бояд интизор шуд бубинем ки Месси чӣ тасмим мегирад. Оё дар Амрико мемонад, ба Аврупо меравад ё ҷои дигар. Ҳар куҷое ки равад, ин марҳилаи нави дар карьераи ӯ хоҳад шуд, карьерае ки аллакай таърих шудааст. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.